афсонаи биби гамбосак. будааст набудааст як биби гамбосак будааст. дар таги як девори кӯҳна хона доштааст. вай рӯз то бегоҳ дар кунҷи хонааш танҳо нишаста аз танҳоӣ бисёр зиқ мешудааст. то кама ин хел зиқ мешудам, гуфтааст як рӯз худ ба худ биби гамбосак ва аз хонааш баромада аз байни сангу кӯлоқ чӯбу алаф гузашта рафтан гирифтааст. рафта истодааст ки аз пешаш як қурбоқа баромадааст. қурбоқа биби гамбосакро дида пурсидааст. вақ биби гамбосак куҷо меравӣ? танҳоӣ ба дилам зад, гуфтааст биби гамбосак. шӯкобӣ меравам, дӯсткобӣ меравам. биё дӯсти ман шавимон, таклиф кардааст қурбоқа. ту ҳамроҳи ман хафа намемонӣ? ҳар вақт ки қаҳ зада суруд хонам, ҳама ғаму аламат баромада меравад. вақ. майлаш, ман розӣ. лекин гӯй ки агар ягон вақт қаҳр домнавад чӣ кор мекунӣ? пурсидааст биби гамбосак. вақ. қаҳрам биёяд, гуфтааст қурбоқа. чашмҳоямро ало карда аз пояд кашида ба об мепартоям. не озорому безорам, тоқати ин хел дӯст надорам, гуфта биби гамбосак барои худ рафтан гирифтааст. рафта истодааст ки аз пешаш як холпуштак баромада мондааст. холпуштак пеши роҳи биби гамбосакро гуфта пурсидааст. ҳа биби гамбосак, ин хел ларзону хиромон куҷо рафта истодӣ? аз танҳоӣ зиқ шудам, гуфтааст биби гамбосак. шӯкобӣ рафта истодам, дӯсткобӣ рафта истодам. биё дӯсти ман шавимон, таклиф кардааст холпуштак. ман ку розӣ, гуфтааст биби гамбосак. лекин гӯй ки агар қаҳрат омад чӣ кор мекунӣ? оҳ, он вақт ман хорҳояро баданат халонда мегирам, гуфтааст холпуштак хорҳояшро сиқ карда. не озорам безорам, тоқати ин хел дӯст надорам, гуфтааст биби гамбосак ва роҳаш рафтан гирифтааст. вай боз аз байни сангу кӯлоқу чӯбу алаф гузашта тактаги як хона рафта истода будааст ки мушак аз дери хонааш сар бароварда пурсидааст. ҳа биби гамбосак, ин хел фикру хаёл карда ба куҷо рафта истодӣ? дигар тоқати танҳоӣ надорам, ҷавоб дод биби гамбосак. шӯкобӣ мерам, дӯсткобӣ рафта истодам. ман ҳам дӯсти нақс кофтагар истодам. биё набошад ба ҳам дӯст шавем, таклиф кардааст мушак. шумо хонаи манро меробед, мечинед, чизу чораро саранҷом мекунед. ман бошам ҳарчи ёфта мебарему ҳамроҳ мехӯрему зиндагӣ карда мегардем. ман ку не намегӯям, гуфтааст биби гамбосак. лекин мабодо қаҳратон омадан монад чӣ кор мекунед? шуморо пурсидааст мушак. ҳазор қаҳрам биёяд, ҳам фақат бо думакам сила карда мемонад. воби дили ман будед, таби дили ман будед, гуфтааст биби гамбосак хурсанд шуда. баъд мушак ӯро ба иззату эҳтиром ба хонааш гирифта даромадасту ҳарду дӯст шуда, зану шӯ шуда зиндагӣ карда гаштанд. мушак ҳар рӯз кӯлбор ба пушту асоб ба пушт гирифта рафта хӯрданиҳои бомазза ёфта меомаду дари хонаашро тақ карда мегуфтад. дӯстаки меҳрубонам, хушдилу хушзабонам, мағзу мавиз овардам, нони лазиз овардам, тезтар инҷо бароед, дарро ба ман кушоед. биби гамбосак ин гапро шунида тохта мебаромадасту дарро кушода чизҳои овардагии мушакро бароварда ҷобаҷо мекардааст. баъд ҳарду то рӯзи дигар чахчаху гапзанон карда менишастанд. рӯзе мири мушон зиёфат додасту мушакро ба зиёфат хабар кардааст. мушак танҳо рафтан нахоста биби гамбосакро ҳамроҳаш будааст. ин мушакро бинанда гуфтааст мушакҳо бои пешгоҳнишин. ҳамаро монда як гамбос ки бенур қити ошно шудааст. ин мушак инқадар дӯстӣ нағз ёфтааст, гуфтанд мушакони пайгаҳнишин. мушаки бадбахт, гуфтааст духтари мири мушон. худаш ҳамин қадар нозанину як гамбос ки сипсиёҳи бадафт қити дӯст шудааст. духтари мири мушон рашк буда биби гамбосакро бад дида мондааст. аз паи нобуд кардани биби гамбосак афтодааст. як рӯз мушак хӯрокобӣ рафтасу биби гамбосак танҳо нишаста будааст ки духтари мири мушон оташгиракро тасфонда ба таги дар омадсу овозашро мушак барин карда гуфтааст. дӯстаки меҳрубонам, хушдилу хушзабонам, мағзу мавиз овардам, нони лазиз овардам, тезтар инҷо бароед, дарро ба ман кушоед. биби гамбосак вайро мушак гумон карда баромада дарро кушодааст. ҳамин ки дарро кушодааст, духтари мири мушон ба сараш оташгираки тасфонро зер кардааст. биби гамбосак беҳуш шуда афтодааст. баъд духтари мири мушон биби гамбосакро аз пояш кишолукунон ба ҷой партофтааст. биби гамбосак баъди чанд вақт ба ҳуш омада чашмашро кушода дидааст ки як аспсавор гузашта афтодааст. биби гамбосак ба вай нигоҳ карда гуфтааст: аспи ало тақартуку, зину лаҷом шақар шукур. бини агар мушакро бигӯ, кӯлбор дар пуштакро бигӯ. бигӯ дӯсти азизи ту, боақлу ботамизи ту, афтода дар ҷӯи хунук, дасташ тунук, мӯяш тунук. аспсавор гапҳои биби гамбосакро шунида чор тарафро кошта мушакро офтасу воқеаро гуфта додааст.
мушак тозон ба лаби ҷой омаду ба бигамусак дасташро дароз карда гуфтааст. аммо бибигусак қар кардааст, дасташро нагуфтааст. мушак зорӣ карда гуфтааст: духтари кокулдароз, дастаката кун дароз, мағзу мавиз овардам, чаро мекунӣ ароз. бибигамусак аз қараш нафаромда гуфтааст: мағзи туя чико кунам, мавизата чико кунам. омад духтари мири ту, сар ҷизу тан ҷиз. мушак ӯро навозиш карда аз об кашида гирифт кардасту ба хонааш омадааст ва нигоҳубин кардааст. баъди чанд вақт бибигамусак сиҳат шудасту онҳо ҳарду монанди пештара дӯстона зиндагӣ карда гаштанд. аз ҳамон вақт сар карда мушак қасам хӯрдааст ки дигар ҳеҷ гоҳ ба хонаи мири мушон намеравад.